то шуруи ба қайдгирии довталабон барои дохил шудан ба донишгоҳҳои мамлакат тариқи маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки рӯзи 2 моҳи март оғоз мегардад камтар аз як моҳ боқӣ мондааст. ин рӯзҳо бошад намояндагони маркази миллии тестӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои кишвар бо хатмкунандагон ҳамоишҳои омӯзишӣ доир намуда истоданд. ҳамин гуна чорабинӣ дар ноҳияи восеъ ҳам доир гардид. дар ин мулоқоти омӯзишӣ бо хатмкунандагон ва иштироки волидони онҳо ин намояндагон аз фаъолияти босамари маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки имсол аз фаъолияти босамари он 13 сол пур мешавад иттилоъ доданд. қайд карда шуд ки дар ноҳияи восеъ ду нуқтаи ба қайдгирии маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият дорад. ба ҳамаи довталабон дастрасии баробар таъмин карда шудааст. хатмкунандагон имкон доранд ки дар ҷои наздиктарин ба маҳалли зисташон худро ба қайд гиранд. барои таъмини шаффофият ташкили комиссияҳои ҷамъиятӣ ва пахши мустақим аз рафти имтиҳонсупориҳо дар маркази миллии тестӣ маълумот дода шуд. дар мавзӯи пешгирии зуҳуроти номатлуби ҷаҳони имрӯза экстремизм ва терроризм таъкид карда шуд ки азбаски фаъолияти маркази миллии тестӣ тариқи онлайн баро монда шудааст, аз волидон хоҳиш карда мешавад ки фарзандонро назорат баранд то ин ки онҳо аз воситаҳои мобилӣ дуруст ва мақсаднок истифода баранд. қайд гардид ки таҷрибаи зиёда аз 10-солаи фаъолият шояд дар оянда имтиҳонҳои хатм дар мактабҳои миёна синфҳои 9 ва 11 тариқи марказҳои миллии тестӣ баргузор гарданд.